салом алейкум. Бо хоҳиши наздикон ман як маъюбе аз ноҳияи рӯдакӣ ҷамоати чоргултепа деҳаи Баҳористон ба ном Саидов Қурбоналӣ Раҷабалиевич ки 23 сола мебошад, маъюб аз кӯдакӣ аст. ба шумо пешниҳод дорам ва аз шумо хоҳиш мекунам дар ин моҳи шарифи рамазон, яъне ки метавонед ки закоти молро ба чунин маъюбон диҳед. Зиёд маъюбон муҳтоҷон ба ман муроҷиат мекунанд. Ман ҳатман рақами корти онҳоро ё рақами телефони худи онҳоро мемонам ва шиносномаи онҳоро мемонам, то ки шумо бовар кунед ки худи ӯ аст ва ҳамун кӯмаки шумо мекунед шахсан ба ӯ мерасад. Барои ҳамин дар ин моҳи шарифи рамазон касе аз даст меояд, ба ин маъюб кӯмак кунед. Ин муҳтоҷи аробачаи маъюбӣ аст ки дар ин ароба азият мекашад ва муҳтоҷи памперс аст ки дар як рӯз 3-4 памперс харҷ мешавад, бениҳоят нархи гарон дорад. Албатта мегирад нафақа, бобошам нафақа мегирад, аммо оила калон аст. Падараш дар муҳоҷират аст, гоҳ кор меёбад, гоҳ кор намеёбад, яъне сарсону саргардон аст. Ҳамин маъюб айни ҳол муҳтоҷи анамихел аробача аст ки азият кашида истодааст, худаш маъюб ва муҳтоҷи памперс аст. Барои ҳамин агар касе ки аз даст омадаро ба ҳамин хел маъюбон закоти мол диҳед, яъне хайру саховат кунед, савоби беҳтарин мегиред. Дар амони худованд бошед.